9 6 миллион километров квадратных масаҳат дорад. Большая страна, много народов, развитая страна еще. чин ҳамсояи мо давлати мутараққӣ аз ҷиҳати иқтисодӣ ҳам аз ҷиҳати тиҷоратӣ ва сердавлатӣ сераҳолитарин дар рӯи дунё мебошад. Ҳама аҳолия пурра бо озиқӣ бо ҳама чиз таъмин карда шудааст. Факт, что они могут бороться с коррупцией. Кто ворует, ему одну пулю в лоб, еще одна пуля, потом еще родственника приходит. Очень богатая страна, имеет миллионов жителей, по экономике очень превосходит всех государств. давлати хуб аст, давлати пешрафта аст ки мумкин ки дар ҳамсоягӣ дастгирӣ мо шаваду ёрдам расонад. дар мадди аввал ман ҳамчун ҳамсоя медонам. як аз мамлакатҳои қудрату пештараққикардаи ҷаҳон мебошад. ҳам аз ҷиҳати аҳолӣ, ҳам аз ҷиҳати яъне ки тайёр кардани хӯрокворӣ, меҳнат кардани деҳқони саҳиҳои ҳамин тариқа. бо ёрии хитой мана ағбаҳо кушода шуд, роҳҳои нав сохта ба истифода дода шуд, бисёр корҳои мекарда шуд. 9 6 миллион километров квадратных масаҳат дорад. пойтахташ Пекин аст. шаҳрҳои калонтарини Шанхай, Пекин. як давлате ки зиёда аз 1.5 миллиард аҳолӣ дорад, саноати пешрафтаи дунёро дорад. имрӯзҳо ҳатто аз амрико ҳам гузашта истодааст. як давлати мутараққӣ. У них там есть, ловят с этими, как вам сказать, убивать прям, у них расстрел, наркобаронов, да. Потом взяточников они очень даже сразу наказывают, принародно так, по-моему, так сказали. И это все поучительно, я так думаю. Бо ҳамин роҳи Хитой равем гар, зеро роҳи Хитой роҳи дуруст аст.